ба наздикӣ тарафҳои Лондон мерем. Аввал Ливерпул мерем, Манчестер мерем, баъд Лондон мерем. Агар ки дар тарафҳои Лондон ягон қаҳвахонаҳои тоҷикӣ, порсӣ, иронӣ машҳур бошад, ҳатман нависед дар кадом кӯчаҳо ҳастанд, дар куҷо қарор доранд. Ҳатман мерем, як оши палави тоҷикӣ бошад ёки кобулӣ бошад ёки дигар чӣ бошад, мерем як мечашем. Ва боз ки агар ки ягон ҷоҳои зебо дар Ливерпул, дар Манчестер ёки ягон дигар шаҳрҳо дар Англистон, Энгланд бошад, ҳатман аз шумо хоҳиш мекунам, нависед. Ман мехоҳам ҳамонҷо бирам, як тамошо кунам, як чарх бизанам, сайригашт кунам, як истироҳат кунам. Хулоса мумкин ки як се рӯза дар Лондон бошам, як рӯз дар Ливерпул, як рӯз дар Манчестер. дӯстон, рафиқоне ки агар ки тоҷикҳо бошанд дар ҳамин шаҳрҳо, агар ки хоҳиш дошта бошед, дар зери коммент нависед. Агар ки шавад, як мебинемтона, як салому дуруди гарми худро мерасонем ва мешинем, як ҳамсӯҳбат мешавем. Ташаккури зиёд. Ҳамин гуфтум бугум.